қиссае аз ҳаёти писар ва падар. як писараки 16 сола ба падараш мегӯяд: падарҷон, вақте ки ман 18 сола шудам, ба ман чӣ тӯҳфа мекунӣ? падар дар ҷавоби писараш мегӯяд: писарҷон, ҳоло ба 18 расидан вақт бисёр аст. хулас, писар дар синни 17 солагиаш мубталои бемории дил мешавад ва ӯ як муддати дароз дар беморхона хоб мекунад. рӯз то рӯз аҳволаш бад мешуд. як рӯз падар ба аёдати писараш меояд ва писар ба падараш мегӯяд: падарҷон, ман мемирам. падар хеле ғамгин мешавад ва дар ҷавоб мегӯяд: ин хел нагӯ писарҷонам. худо хоҳад то рӯзи мавлудат сиҳат шуда ба хона бармегардӣ. ва ин суханро мегӯяд, аз утоқ ба берун меравад. рӯзе писар ба воситаи ҷарроҳӣ нағз шуда ба хона бармегардад, аммо дар хона ҳеҷ кас нест. ва дар рӯи мези писар дар як коғаз навишта шуда буд: ҷигарбандам, дар ёд дорӣ 2 сол пеш ба ман чӣ гуфта будӣ? гуфта будӣ: падар, ман 18 сола шавам, ба ман чӣ тӯҳфа мекунӣ? ва инак ман ба ту диламро тӯҳфа кардам. зодрӯз муборак, фарзанди азизам. бубинед падар модар чӣ қадар барои фарзанд талош мекунад. дигар доғат ҷавонмарди ҷавонмаргам маро дарди. дигар ман бе ту ҳар рӯзи худо 100 бор мемирам. дили ман мекафад як рӯз, аммо кай намедонам. қусурамро дигар бе ту ман аз дасти кӣ мегирам?